там внутри, в своей лаборатории, они определяют свои возрасты, но их еще должны контролировать. Санаи 24 дар ҷумҳурии ҳаво мувосило буда борон баландии 1500 метр барф меборад ва дар баъзе ноҳияҳо шиддатнок мегирад. эҳтимолияти раъду барқ ва боридани жола дар назар дошта шудааст. ҳаво дар вилояти Хатмон дар водиҳо шабона то 11-16 дараҷа гарм ва рӯзона бошад то 9-14 дараҷа гарм. Дар доманакҳо шабона аз 9-14 дараҷа гарм ва рӯзона бошад то 6-11 дараҷа гармӣ мешавад. Дар вилояти Суғд бошад дар водиҳо шабона 9-14 дараҷа гарм ва рӯзона бошад 6-11 дараҷа гарм ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона бошад 0-5 дараҷа гарм ва рӯзона бошад аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гармӣ мешавад. Дар ноҳияҳои тобеи марказ дар водиҳо шабона 11-16 дараҷа гарм ва рӯзона бошад 8-13 дараҷа гарм. Дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона бошад то 1-6 дараҷа гарм ва рӯзона бошад то аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гармӣ мешавад. Дар вилояти Мухторкӯҳистони Бадахшон бошад ҳаво абрнок, дар баъзе ноҳияҳо боришот мешавад. ҳаво дар ғарби вилоят шабона аз 1-6 дараҷа гарм ва рӯзона бошад то 2-7 дараҷа гармӣ мешавад. Дар шарқи вилоят бошад шабона 11-16 дараҷа хунук ва рӯзона бошад аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм мешавад. Дар шаҳри Душанбе бошад ҳаво абрнок, борон дар баъзе ҳолатҳо шиддатнок меборад. ҳаво шабона то 14-16 дараҷа гарм ва рӯзона бошад то 8-10 дараҷа гармӣ мешавад.